Салом, ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Имрӯз 27 апрел аст ва таваҷҷӯҳ кунед ба сархати гузоришҳои рӯз. Мақомоти Тоҷикистон дигарбора ба суроғи занону кӯдакони доишиёни тоҷик ба Сурия рафта ваъда доданд, ки онҳоро бармегардонанд. Сарбози тоҷик табори артиши Русияро дар Барнаул дафн карданд. Хешовандонаш мегӯянд, дар ҷангҳо дар Харкови Украина кушта шуд. Ва бо дасту пои маълул ба ҳамтақдиронаш кӯмак мекунад, то зиндагии комил дошта бошанд. Мегӯяд, камбинии дигарон барояш аҳамият надорад. Бигзор ҳамон нафаре, ки як бор маро мебинад, дар ҳамон ҳолат шояд Худоро ёд кунад, як кори бадаш пеши назараш биёяд. Як ҳайат аз Тоҷикистон ҳафтаи пеш Сурия рафта, бо занони тоҷик дар паноҳгоҳ вохӯрдаанд. Ба гуфтаи манобеи огоҳ, дар ин ҳайат намояндагони ниҳодҳои қудратӣ ва дипломатҳои тоҷик ҳузур доштанд. Ҳадаф аз сафар ба Сурия фароҳам овардани шароити бозгашти занони тоҷик ба ватан гуфта мешавад. Беш аз 500 зану кӯдаки тоҷик 4 сол аст, ки мунтазири бозгашт ба ватан ҳастанд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ гузориш медиҳад. Як манбаи огоҳ аз ин сафар бо шарти зикр нашудани номаш ба Радиои Озодӣ гуфт, намояндагони ниҳодҳои қудратӣ ва дипломатҳои тоҷик ба Сурия рафта, бо занони тоҷик дар паноҳгоҳҳо вохӯрданд. Ду зани тоҷик дар паноҳгоҳи Роҷ дар Сурия низ ба Радиои Озодӣ тасдиқ карданд, ки намояндагони мақомот ба назди онҳо омаданд. Ба гуфтаи ин занон, кормандони мақомот номи онҳоро рӯйхат карда, ваъда доданд, ки занонро ба Тоҷикистон бармегардонанд. Зубайдулло Зубайдзода, сафири Тоҷикистон дар Ироқ ва Кувайт, ки масъули баргардондани занону кӯдакони тоҷик дар Сурия низ ҳаст, хабари сафари намояндагони тоҷик ба Сурияро тасдиқ кард. Сафир гуфт, онҳо муайян карда истоданд, ки чанд нафари занони тоҷик дар Сурия хоҳони бозгашт ба ватан ҳастанд. Зубайдзода мегӯяд, масъалаи бозгардондани занони тоҷик аз Сурия зери назорати раҳбарияти кишвар қарор дорад. Дар ду паноҳгоҳи Сурия беш аз 500 зану кӯдаки тоҷик нигаҳдорӣ мешаванд. Онҳо ҳамсару кӯдакони ҷангҷони созмони тундрави Давлати Исломӣ ё Доиш ҳастанд, ки пас аз шикасти ин созмон ба дасти нерӯҳои курд асир афтоданд. Ин занон аз соли 2018 ба ин тараф аз мақомот мехоҳанд, ки онҳоро ба Тоҷикистон баргардонанд. Мақомот, аз ҷумла раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон, қаблан ваъда дода буданд, ки занону кӯдакони тоҷикро аз Сурия ба ватан бармегардонанд, аммо бо гузашти 4 сол то ҳол ин кор амалӣ нашудааст. Ҳамсӯҳбатони Радиои Озодӣ дар ниҳодҳои қудратӣ гуфтанд, бархе масъулини раддаи боло мухолифи бозгардонани занони тоҷик аз Сурия ҳастанд, чун дар симои онҳо як хатарро мебинанд. Аммо аксари занони тоҷик дар Сурия ва Ироқ худро фиреб хӯрда медонанд ва мегӯянд, ки онҳоро ҳамсаронашон ба Ховари Миёна бурдааст. Тоҷикистон таҷрибаи бозгашти шаҳрвандонаш аз Ховари Миёнаро дорад. Соли 2019 89 кӯдаки тоҷик аз Ироқ ба ватан бозгардонда шуданд. Мақомоти тоҷик қаблан гуфтанд, ки наздик ба 2000 шаҳрванди Тоҷикистон ба сафи Доиш ва ё гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ пайвастанд. Аксари ин нафарон кушта шуданд, вале ҳоло занону фарзандонашон сарсонанд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Чанд зодаи Тоҷикистон ва ҳамзамон шаҳрвандони Русия мегӯянд, ҳеҷ гоҳ дар ҷанги Украина набуданд ва дар шаҳри Буча ҳам касеро накуштаанд. Хадамоти ҷосусии Украина чанде пеш феҳристи сарбозони артиши Русияро нашр кард, ки гӯё дар қатли мардуми ғайринизомӣ дар Буча даст доранд. Дар ин феҳраст номи тоҷикон низ ҳаст. Чанде аз онҳое, ки номашонро дар феҳраст дидаанд, ба Радиои Озодӣ гуфтанд, аз дидани номашон ҳайратзада шудаанд. Ба гуфтаи мақомоти Украина, дар Буча бештар аз 400 нафар кушта шудаанд. Мумин Аҳмадӣ гузориш медиҳад. Манам хеле якам фамилия баровардам, ки шумо дар Украина ҳастед. Ман ҳайрон шудам, намедонам, ман паспортам, мисол, ман 4 сол мешавад, ки дар Тоҷикистон. Номи Зарифи 32сола дар рӯйхати низомиёни Русия нашр шудааст, ки дар Украина ҳузур доштанд. Хадамоти ҷосусии Украина гуфтааст, онҳо дар қатли ғайринизомиён дар шаҳраки Буча даст доранд. Ин хабар ӯро нигарон кардааст. Мақомоти тоҷик низ ӯро суроғ кардаанд. Пурсупос кардам, гуфтам, ман граждан Российской Федерация, гуфтам, хизмат кардагиам, дар 2018 омадагим Тоҷикистон, дигар нарафтам. Ман гуфтам ба тариқи телефон, ки ҳамин хеле, мисол, номам нагирифтам. Ман хондам дар борааш, ки мисол моро пас заданд, ки мо дар Украина одаморо, мисол, ҷанг дастем, ҷанг кардем. Я Яма дурӯғам бовар накунам. Мисол дурӯғам гап чиз ки нест, дурӯғам. Зариф зодаи ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон аст. Ӯ тарс дорад, ки оянда ин рӯйхат метавонад барояш дарди сарсоз шавад. Ба ҳамин хотир ба мақомоти тоҷик низ муроҷиат кардааст, то ба мақомоти украинӣ расонанд, ки ӯ дар Украина набуд. Дар ин рӯйхате, ки номи Зариф зикр шудааст, исми беш аз 10 зодаи Тоҷикистон низ аст, ки гӯё дар қатори бригадаи 64-уми савораи тирандози артиши Русия дар атрофи Киев ҷанг кардаанд. Номи Раҳимҷон Юсупов ва падараш Бахтиёр Юсупов низ дар ин рӯйхат аст. Ӯ иддао дорад, ки дар шаҳри Хабаровски Русия ронандаи таксӣ аст ва аз соли 2018 тарки артиши Русия кардааст. Хизматчии ҳарбӣ мебидум, ба фикрам, ки намерафтум. Мо тарафдори сулҳем, мо мехоҳем, ки мардуми ҳама медонад, ки ҷанг дар мардуми бегуноҳ бисёр мебаранд, осоишта бешура зарали бисёр мебинанд мардуми камбағал. Мо тарафдори ҷанг нестем, тарафдори сулҳем. Таксӣ мезанам, мегардонам. Бахтиёр Юсупов, падари Раҳимҷон, мегӯяд, бознишаста аст. Охи ман хизмат накардам, ман пенсия омадам, чӣ намерам дига ман? Ман шукрона Худо номасадор, уже бачадор. Шаҳрвандоне, ки номашон дар рӯйхат зикр шудааст, тасдиқ мекунанд, ки дар артиши Русия буданд, вале ҳоло аз он канор рафтаанд. Рӯйхат ай пешина ҳаст, ай вақте ки мо дар ҳамун ҷо дар хизмат будагим, ҳамун пеш вақт 16 то 20 ҳамин ҳолатҳо ҳаст ҳамун рӯйхат. Дар хадамоти истихбороти Украина дурустӣ ва нодурустии ин рӯйхатро ба Радиои Озодӣ тасдиқ накарданд. Дар суҳбати бидуни микрофон гуфтанд, ки дар шароити ҷангӣ имкони тафтиши онро надоранд. Сайфулло Қурбонов, ки низ номаш дар ин феҳрист аст, соли 2020 даргузаштааст. Далелҳои дигар нишон медиҳад, ки зодагони Тоҷикистон дар сафи артиши Русия дар Украина ҳузур доранд. Дасти кам марги 7 нафари онҳо тасдиқ шудааст. Дар як таҳқиқ нашрияи Медиазона афсарони баландрутбаи кушташудаи рус дар ҷанги Украинаро тақрибан 300 нафар ҳисоб кардааст. Дар ин миён исми ду генерал майор ҳам ҳаст. Дар зимн талафоти артиши Русия аз ҳисоби сарбозони тоҷикаш ҳам зиёд мешавад. Онҳое, ки ҳам шаҳрвандии Русия ва ҳам Тоҷикистонро доранд, бар асоси қонун дар артиши Русия хидмат мекунанд, ӯҳдадоранд, ки дар ҷанг дар Украина ҳам ширкат кунанд. Фарзон Муҳаммадӣ аз марги як сарбози тоҷиктабори артиши Русия дар Украина гузориш медиҳад. Ҷасади як низомии тоҷиктабори русро рӯзи 23 апрел дар шаҳри Барнаули Федератсияи Русия ба хок супориданд. Ба гуфтаи пайвандонаш, Абубакр Нозимови 24сола рӯзи 12 апрел дар шаҳри Харков кушта шудааст. Абубакр 15 феврал барои амалиёти ҷангӣ ба Украина сафарбар шуда буд. Дар чандин наворе, ки пайвандони ин сарбоз ба Радиои Озодӣ фиристоданд, дар маросими дафни ӯ афсарони баландпояи рус ширкат доштанд ва гуфтанд, ки дар он амалиёт ҳамроҳи Нозимов боз чандин низомии дигар кушта шудааст. Ба қавли онҳо, ҳодиса замоне рух додааст, ки гурӯҳе аз сарбозони Русия барои ишғоли шаҳри Харков ва иҳота кардани аҳолии он ҳаракат мекарданд. Абубакр Нозимов ҳамроҳи ду фармондаи гурӯҳи сарбозон дар сафи пеш буданд ва аз зарби хунпора ба ҳалокат расиданд. Абубакр Нозимов, зодаи ноҳияи Ашти Тоҷикистон, пас аз хатми омӯзишгоҳи касбӣ ва гирифтани шиносномаи русӣ аз соли 2018 ба хидмати ҳарбии шаҳри Новосибирски Русия рафта, тӯли 2 соли охир ба тариқи шартномавӣ бо рутбаи сержант дар қисми низомии шаҳри Самара фаъолият бурдааст. Пайвандонаш мегӯянд, тӯли солҳои фаъолияташ дар артиши Русия соли 2020 ба муддати 5 моҳ дар минтақаи низомии Лоҳури Тоҷикистон ҳам машқи низомӣ кардааст. Вай пеш аз сафараш ба Украина ҳамчун фармондаи қисми низомии 212 02 08 шаҳри Москав даъват шуда ва бештар аз як моҳ дар он ҷо фаъолият бурдааст. Саноат Мадобидова, холаи ин сарбози кушташуда, дар суҳбати телефонӣ бо Радиои Озодӣ аз Русия гуфт, Абубакр Нозимов 7 соли охир зери парастории ӯ қарор дошт ва бо хоҳиши худ ба сафи артиши Русия пайвастааст. Мадобидова мегӯяд, ҷанаш писари ягона барои волидайнаш буд ва имсол ният доштанд ӯро оиладор кунанд. Волидайни ин сарбоз низ дар Русия кору зиндагӣ мекунанд ва барои дафни фарзандашон дар қабристони шаҳри Барнаул ризоят доданд. Мақомоти низомии Русия ба оилаи онҳо ваъдаи кӯмак кардааст. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Барномаро пай мегирем. Як сокини Тоҷикистон бо дасту пои маъюб тавонистааст зиндагии чандин ҳамтақдирашро тағйир диҳад ва онҳоро аз кунҷи хона берун орад. Ӯ барои афроди дорои имкониятҳои маҳдуд бепул аробачаи маъюбӣ месозад. Аробае ки худаш ҳам бо он ҳаракат мекунад, вале аз касе вобаста нест ва бо ҳунари худ рӯзгорашро пеш мебарад. Дар бораи кору рӯзгори Ғуломалӣ Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдуллоҳ гузориш медиҳанд. Ҳар рӯзи Ғуломалӣ устои аробачаҳои худсохт ҳамин ҷо шом мешавад. Ӯ барои ҳамтақдиронаш аз оҳанпораву аробачаҳои кӯҳна асбобҳои ёрирасон месозад ва ройгон тақдим мекунад. Ҳоло ӯ барои бародару хоҳаре, ки имкони роҳ рафтан надоранд, аробача ё чархкурсӣ месозад. Мехоҳад онро то рӯзи ид ба анҷом расонад ва барояшон тақдим кунад. Писари 28 сола ва як духтари 25 сола аз як оила, ҳар дуашон маъюбанд, ҳарчанд эҳтиёҷ ба аробачаи маъюб доранд. Дута аробача кӯшиш кунам тайёр кунам. Мегӯяд, аз модар маълул ба дунё омад, вале ҳеҷ гоҳ худро аз ҳамсолонаш канор нагирифт. Падар замони кӯдакиҳояш ҳамеша ҳамроҳаш буд ва барояш чанд ҳунаре ҳам омӯхт, ки ҳоло манбаи даромади зиндагиаш аст. Касбу касабае ки ман сар кардагиам, якум аз таъмири пойафзол ва сохтани пойафзол. Ман бо маблағам кор намекардам. Мисол, як кас ба ман, мисол, хӯрока меовард, мисол, сабзавот, картошка, пиёз, мисол, дар ивази пойафзол ман ба вай пойафзол тайёр мекардам. Мегӯяд, ҷомеа ба нафарони мисли ӯ нигоҳи баробар надоранд, вале ин барояш муҳим нест. Агар ҳар як сухани оеро ман дар дунёи худам ҷо кунам, ман аз хона берун баромада наметавонам, ман дар ҳамин дунё зиндагӣ карда наметавонам. Он чизе ки Худованд барои ман дода, ман аз ин зиқ нестам, хурсандам. Бигузор ҳамон нафаре ки як бор маро мебинад, дар ҳамон ҳолат шояд Худоро ёд кунад, як кори бадаш пеши назараш биёяд. Шояд Худованд гӯяд, ки ҳамин қадар қудратҳо дорад, мисол, ҳамин ҳар коре ки боша, мисол, мекунад. Ман барои рӯ афтода нестам, зиқам намешавам. Ғуломалии 39-сола хона надорад ва аз Ёвон омада дар ноҳияи Рӯдакӣ иҷоранишин аст. Бо вуҷуди он ки ҳукумати ноҳияи Ёвон 12 сол пеш ва дар рӯзи издивоҷаш қитъаи замин ҷудо карданд, то ҳанӯз онро надидааст. Ҳар сол дар ҳар як раиси ноҳия ман ариза нависондам, шикояти худам пешниҳод кардам, мисол, муроҷиат кардам, ки барои ман ҳадди ақал барои ман замин дар худи ноҳия тиен, ман дар деҳот мешинам. Ба ягон мактуби ман то ҳанӯз ҷавоб гардондагӣ нестанд. Ин аз байн 12 сол мешавад. Аз ин ки зиндагии чанд тан аз ҳамтақдиронашро тағйир додааст, хушҳол аст. Ҳар бор паёмҳои миннатдории муштариёнро мебинад, ба кораш дилгармтар мешавад. Барои сохтани аробачаҳои маъюбӣ ба Ғуломалӣ афроди хайрхоҳ ҳам кӯмак мекунанд, то корашро дурусту саривақт анҷом диҳад. Ғуломалӣ ба фарқ аз аксар афроди имкониятҳои маҳдуд дошта ба зиндагӣ бо диди дигар менигарад ва ҳамеша барои беҳтар кардани зиндагиаш талош дорад. Додгоҳи шаҳри Хоруғ ду сокини ин шаҳрро бо гуноҳи таҳқир ва зӯроварӣ ба намояндаи давлат мутаносибан ба 18 ва 4,5 соли зиндон маҳкум кардааст. Раёсати умури дохилии вилояти Бадахшон бо нашри як баёнияи расмӣ дар Фейсбук гуфт, ҳукми Хуршедшо Султоншоев ва Шодиҷон Фармонбеков рӯзи 26 апрел содир шудааст. Ҳарду ба он гунаҳгор дониста шудаанд, ки моҳи ноябри соли 2020 дар ноҳияи Шуғнон ва шаҳри Хоруғ маъмурони милисаро ҳангоми иҷрои масъулиятҳояшон таҳқир ва латту кӯб кардаанд. Назари вакилони дифоъ ва ё хешовандони ин ду нафар ҳанӯз маълум нест. Ва, бинандаи азиз, бо ин хабар расидем ба поёни барномаи Ахбори Озодӣ. Хабару гузоришҳои дигарро дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳфаҳои мо дар Фейсбуку Ютюб пайдо кунед. Худо нигаҳдор.